Мехостам зиндагӣ кунам, роҳамро бастанд. Ситоиш кардам, гуфтанд хурофот аст. Ошиқ шудам, гуфтанд дурӯғ аст. Гиристам, гуфтанд баҳона аст. Хандидам, гуфтанд девона аст. Эй дунё, раҳоям кун, раҳо. Дар рӯи ҷаҳон ба фурсати як нафасем. Якдам нафасу зи пушти садҳо ҳавасем. Аз пушти ҳавас бигашта умре чу гадо, афсӯс, ба қадри умр бимирем, нарасем. Худо гар парда бардорад зи рӯи кори одамҳо, чӣ шодиҳо хӯрад барҳам, чӣ бозиҳо шавад расво. Аҷаб сабре Худо дорад, ки парда бар намедорад.